салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. ва имрӯз ман банда каме аз фурсат истифода бурда барои шумо як видеои пешниҳод мекунам, ки ин видеои ман ба ҳамаи шумо нафароне ки муҳоҷир ҳастед, мусофир ҳастед, аз дигар давлатҳо дар Федератсияи Русия ҳастед, яъне барои шумо, барои аҳли хонаводаи шумо, барои наздикони шумо ин видео бениҳоят лозим аст. ин видео бениҳоят видеои зарурие аст, ки шумо ин видеоро дар зиндагӣ ҳамавақт метавонед истифода баред ва мушкилу проблемаи худро ҳал кунед. барои ҳамин дар ин моҳи шарифи рамазон ман медонам, ки бисёр ибодат кардан, қуръон хондан савоби калон дорад. алҳамдулиллоҳ мусалмон ҳастам, зани мусалмон ҳастам, тоҷик ҳастам, каме ҳам қуръон хондам ва тасмим гирифтам, ки як видео пешниҳод кунам барои мардум, барои халқ дар роҳи Аллоҳ, то ки масалан бинанду истифода баранду мушкилиҳои худро ҳал кунанд. ҳаминро гуфтаниам, ки бинед, ки дар 22 март соли 2024 дар шаҳри Москав, байни Москав ва Красногорск, вилояти Москав, дар бинои консертӣ воқеаи нохуш рӯй дод. зиёда аз 100 нафар дар асоси тирпаронӣ ва дуди ғализи сӯхтор ба масалан ҷон доданд ва зиёд аз 100 нафар ҷароҳат бардоштанд дар беморхона. ҳамагон инро медонед. ман шарт нест инро такрор кунам, чунки дар сайфҳои интернетӣ ва телевизиони Русия инро тамошо кардед ва тамошо карда истодед. шарт нест ман инро шарт ба шумо бисёртар фаҳмонам, вақти қимати худро гирам. ман ҳамчун зани мусалмон, ҳамчун модар, ҳамчун ҳуқуқдон, ҳуқуқшинос ин видеоро ба кадом хотир пешниҳод мекунам, ки шумо бояд аз баду нек, аз сиёҳу сафед огаҳ шавед. бояд қонунро донед, бояд ҳуқуқи худро донед, дар кадом давлате ки бошед, на ин ки Русия. барои ҳамин ин видеоро ба шумо пешниҳод дорам, муроҷиат дорам, хоҳиш дорам, илтимос дорам, гӯш кунед, ба дигарон поделиться кунед, лайк гузоред. барои ман просмотри зиёд ё лайк муҳим нест, лозим нест. барои ман на фоида дорад, на зарар. ин барои мардум, барои халқ лозим аст. агар савоб хоҳед, кори нек хоҳед дар роҳи Аллоҳ, ба дигарон фиристонед, поделиться кунед, лайк гузоред, то ки савобе ба шумо расад. чунки зиёд инсонҳо муҳтоҷи анам хел видео ҳастанд. барои ҳамин гӯш кунед, истифода баред, ба дигарон фиристонед. аз ҷиҳати илми ҳуқуқ ман политикан нестам, политик нестам, сиёсатшинос нестам, ба сиёсати ягон давлат кор надорам. фақат аз ҷиҳати ҳуқуқ ба шумо мефаҳмонам. ҳаминро бояд донед. дар кадом давлате бошед, дар кадом давлате бошед, пеш аз ҳама забони он давлатро 30-40% ёд гиред. ҳатман кӯшиш кунед дар мадди аввал забони ҳамон давлатро донед. ҳатман лозим аст. агар забон надонед, хор мешавед. бовар кунед, проблемҳои зиёд дучор мешаванд. забонро ёд гиред, ба ғайри ин ҳуҷҷат кунед. ҳатман ҳуҷҷатгузорӣ кунед, қонуни будубоши он давлатро риоя кунед. масалан дар куҷое кор мекунед, дар кадом давлате, аз ҳамон корфармо талаб кунед трудовой договор, шартномаи меҳнатӣ бо печати кабуд, муҳр, печат, имзои ҳамон роҳбар. ҳатман трудовой договор гиред дар дастон. якта ки гирифтед, ҳуқуқи шумо поймол намешавад дар ҷои кор, уро ду копия кунед, ятоша дар хона ҷои хоб монед, ятоша дар киссатон қатъи ҳуҷҷатҳои асосӣ гардонед. дар кадом давлате ки бошед. агар донишҷӯ бошед, ҳуҷҷатҳои донишҷӯиро копия карда дар кисса монед, оригиналро дар хона монед, то ки гум накунед, сарсону саргардон нашавед. агар ИП дошта бошед, тиҷорат дошта бошед, ҳатман ҳуҷҷатҳо дошта бошед. ба чӣ коре машғулед? ҳамон ҳуҷҷатҳоро яктагӣ копия карда дар хона монед, яктагӣ дар ҳамроҳи худтон, дар сумкатон, киссатон бошад. ин гуфта намешавад барои як рӯзи мабодо. ғайри ин гуфтаниам, ки дар кадом давлате ки бошед, мабодо дастгир шудед, ҳуҷҷат ки дошта бошед, қонунан зиндагонӣ кунед, ҳуҷҷатҳоро бароварда нишон медиҳед, забонро донед, мефаҳмонед ва шумо раҳо меёбед. агар забона надонед, ҳуҷҷат надошта бошед, ғайриқонунӣ он ҷо бошед, худо накунад ба ҳамон кӯчаи шумо гузаштед, бегуноҳ ҳастед, аммо дар он ҷо тирпаронӣ шуд ё сӯхтор шуд ё ягон кори масалан ғайриқонунӣ, амалиёти террористӣ шуд. ҳатман он ҷо иҳота мешавад, окруженӣ мешавад, ҳамагон пурсида мешаванд, ҳатман проблемаи вазмин ба шумо дучор мешавад. барои ҳамин эҳтиёт бошед. ғайри ин дар куҷое ки дастгир шудед, пеш аз ҳама вақти шуморо дастгир кардан, ки шумо чунин ҷиноятро содир кардаед, ҳатман адвокат талаб кунед. савол медиҳанд, ному насаби шуморо мепурсанд, шумо ному насабро гӯед, соли таваллудро, ҷои таваллудро, шаҳрванд, гражданство куҷое гӯед. ба саволҳои дигар, агар шумо ҷиноят содир накарда бошед, ҷавоб надиҳед. агар ҷиноят ҳам содир карда бошед, гӯед, ки ман дар пеши адвокат ба саволҳо ҷавоб медиҳам.
ҳатман адвокат талаб кунед. дар ягон давлат ягон мақомоти ҳифзи ҳуқуқ надорад шуморо бе адвокат пурсад. вақте агар шумо талаб кунед ва ё ҳатман таъмин мекунанд. агар наздикони шумо бошанд ба шумо адвокати пулакӣ таъмин кунанд, ҳатман адвокате ёбанд ки дар ҳақиқат бо ӯ шартнома банданд ки масалан шуморо сидқан ҳимоя кунад. баъдан ғайри ин адвокат талаб ки кардед, адвокат омад, дар ҳузури адвокат саволу ҷавоб кунед. ҷиноят карда бошед, хо сабук хо вазни ба гардан гиред, бо инам як сабукӣ барои шумо мешавад дар суд. агар ҷиноят накарда бошед, ҳақиқатро гап занед, баромад кунед ва фақат дар протокол чизе ки менависанд ҳамон протоколро хонда баъд имзо гузоред. нохонда имзо нагузоред ҳеҷ вақт. ва забонро надонед, тарҷума ҳатман тарҷумон бошад ки тарҷума карда ба шумо фаҳмонад. вақте ки шумо агар забонро надонед, ягон тарҷумони беимону беинсоф бошад, ба фоидаи тафтишот кор кунад, ҳатман ба зарари шумо кор мебарад. шумо як гап мегӯед ва як гапи дигар тарҷумон мекунад. барои чӣ ман ин гапро гуфтам? зиёд падару модарон аз Ӯзбекистон, Тоҷикистон дар ҳамин Русия ба ман муроҷиат карданд ки фарзандони онҳо дар асоси баъзе масалан кори тарҷумонҳо, переводчикҳои узбеку тоҷик ғайриқонунӣ, яъне перевод кардан, фиреб кардан онҳоро, яъне онҳо маҳбасӣ шуданд. ана бинед, на ҳама тарҷумонҳо, баъзе тарҷумонҳо чӣ қадар имони инсофи худро дар дигар давлатҳо мефурӯшанд, ба манфиати худшон масалан баромад мекунанд, тарҷумонӣ мекунанд, сухани ҳақро тарҷума намекунанд. сухани ҳақро тарҷума накардан ин ҷавобгарӣ ҷиноятӣ дорад. аммо вай нафаре ки боздошт шудааст, қонуна намедонад, ягон арзу шикоят аз болои тарҷумон карда наметавонад. барои ҳамин адвокат ҳатман лозим аст. дар тамоми давлатҳо конститутсия сарқонун аст. дар ҳамон конститутсия навишта шудааст ки шахсе ки боздошт мешавад, аз рӯзи аввал ҳуқуқ дорад адвокат гирад. ана ҳамина бояд донед. шумо ҳатман адвокат талаб кунед. ба ҳар ҳол адвокат бисёр мисол чизҳоро ба шумо мефаҳмонад ки шумо намедонед. ғайри ин гуфтаниам ки ҳамин воқеаҳои нохуше ки рӯзҳои охир, солҳои охир сар мезананд. мана дар ҷумҳурии исломии Эрон чӣ хеле ки амали террористӣ шуд, 11 нафар ба ҳалокат расид ва дастгир карданд, гӯё ки террорист аз ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрванди Тоҷикистон. акуман ҳаминро аз расонаҳо дидем, шунидем. дар Туркия ҳам дастгир карданд дар назди масҷиди католикӣ дар вақти амалиёти террористӣ, онам шаҳрванди Тоҷикистон. мана 22 март дар Москав ҳам ҳамин хел нишон доданд дар саҳифаҳои интернетӣ ки шаҳрвандони Тоҷикистон даст ба амалиёти террористӣ заданд. бо як таш мегӯяд ки манро пул доданд, нимаша доданд, нимаша надоданд. ман акун намедонам ки дар он ҷо набудам, ин ҳақиқат аст ё не. касеро гунаҳгор кардан наметавонам. касеро туҳмат кардан, гунаҳгор кардан, ин худ гуноҳи азим аст дар назди Аллоҳ. аммо фақат ҳаминро гуфтаниам ки агар дар ҳақиқат барои пул нафаре ки инҳоро ман намегӯям, нафаре ки барои пули ҳаром шуда миллаташро фурӯшад, масалан худашро масалан ба ҷавобгарӣ мана мекашанд, вай нафар имон надорад, инсон нест, мусалмон нест. бовар кунед, чунин нафарҳо ба номи миллат масалан бинед ки чӣ қадар доғ меоранд ва оилаи худро дар бало мемонанд, фарзанду зану падару модари онҳо ғамгин мешаваду ба чӣ қадар мушкилиҳои иқтисодӣ дучор мешаванду. хулас ки ҳамон пули ҳароме мегирад, даҳкарата ҳамон пул мебарояд, зиёд мебарояд, бо ҷонаш дар ҳамон маҳбас пурсида меравад. ана бинед, барои ҳамин эҳтиёт бошед. ман касеро ҷинояткор намегӯям, касеро гунаҳгор намегӯям. фақат суд ба воситаи ҳукмаш метавонад ки нафарро гунаҳгор кунад. ҳукми суд бошад, аномо вақт баъд метавонем гӯем ки фалонӣ гунаҳгор будааст, фалонӣ гунаҳгор аст. аммо фақат инро бояд донед ки дар кадом давлате бошед, даст ба ҷиноят назанед. эҳтиёт бошед. дар сайтҳои интернетӣ Telegram, WhatsApp, Imo ё ки Facebook ё Одноклассник ё дигару дигар ба шахсони ношинос робитаи дӯстӣ накунед. ҳеҷ вақт робитаи тиҷорат накунед. шинохта намешавад ҳеҷ касро. барои аввал эҳтиёт бошед. ба наздикони худ, ба фарзандони худ фаҳмонед. ғайри ин баъди ҳамин воқеаи нохуш бинед ки нафарони зиёд дар Яндекс таксӣ меронанд, дар Федератсияи Русия, яъне зиндагишонро пеш мебаранд, бо меҳнати ҳалол зиндагӣ мекунанд. на ин ки оилаҳои худро дар Русия, балки дар Тоҷикистон будагиро таъмин мекунанд. аммо бинед ки ҳозир баъди анами воқеа 22 март зиёд шаҳрвандони Русия таксӣ заказ мекунанд ва дар телефон онҳо мебарояд ки ҳамон ному насабаш тоҷик ё узбек мусалмон аст. ба ӯ савол медиҳанд ки шаҳрванди Тоҷикистон ҳастӣ? агар вай ҷавоб диҳад ки шаҳрванди Тоҷикистон ҳастам, тоҷик ҳастам,
отказ мекунанд, рад мекунанд. аллакай бинед ки халал залал ба ки расонданд, ба шаҳрвандони тоҷикистон, ба миллати мо. аз нони даҳан мемонанд, аз меҳнати ҳалол мемонанд. барои ҳамин шумо ҳамватанон дар куҷое бошед, агар бинед ки ҳамун нафар дӯсти шумо, рафиқи шумо, дугонаи шумо ба кори бад, ба ҷинояте рафта истодааст, ӯро як бор ду бор огаҳ кунед аз ин кор баргардад. агар ба гапи шумо накард, ҳатман ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунед. ҳатман муроҷиат кунед, ба сафорати ҳамун давлати худ муроҷиат кунед ки анами одам даст ба ҷиноят зада истодааст. чунки шумо фикр мекунед агар дар як хонаи хоб бошед вай ҷиноят содир кунад, шумо ҳам дар бало мемонед. агар вай хеши наздики шумо бошад, шумо ҳам дар бало мемонед, чунки рақами телефони шумо доим ба якдигар занг мезанед, гап мезанед. барои ҳамин нафаре ба ҷиноят қадам мемонад, пешгирӣ кунед, бетараф набошед. нагӯед вай намешиносам, вай ҷураи ман аст, вай ҳамкори ман аст, ба ман чӣ? ҳамун бало ба сари шумо ҳатман меояд. барои ҳавай эҳтиёт бошед ва дастгири якдигар бошед. ғайри ин дар ҳамин канали ютубам як видео дорам. ҳатман ӯ видео ба ҳамаи шумо лозим аст. дар ҳамун видео ман адрес ва официали сайти интернетӣ тамоми вазорати корҳои хориҷӣ тамоми давлатҳоро нишон додам ва сафорат, консулгарӣ тамоми давлатҳои рӯи дунёро дар ҳамон видео ман нишон додам. ба кадом хотир нишон додам? ба хотире ки нафаре дастгир мешавад, мумкин бегуноҳ аст, ғайриқонунӣ ӯро дастгир мекунанд, ӯ имконият дорад ки хоҳиш илтимос кунад ки ба сафорат ё вазорати корҳои хориҷии давлатам ман бояд дар тамос шавам. вай ҳуқуқ дорад. занг зада фаҳмонад проблемаи худро ва вазифаи сафорат ва консулгарии тоҷикистон ё ӯзбекистон дар дигар давлатҳо аз чӣ иборат аст? вазифаи онҳо аз он иборат аст ки ба шаҳрванди ҳамун давлати худ бояд кӯмак расонанд, онҳоро дастгирӣ кунанд дар ҳама маврид. барои ҳамин шумо бояд ҳамун видеоро ҳатман ёфта, дида рақами телефони сафорат ва консулгарӣ ва вазорати корҳои хориҷӣ ҳамун давлати худро нависта гиред. ман тамоми давлатҳоро нишон додам. масалан сафорату консулгарии тоҷикистонро дар дигар давлатҳо ман нишон додам. дар ҳамон видео ҳамаашро фаҳмондам, нишон додам. нависта гиред барои як рӯзи мабодо ва ба дигарон ҳатман фиристонед ин видеоро, то ки дигарон огаҳ шаванд, бидонанд. ғайри ин ҳаминро бояд қайд кард ки вақте ки дар куҷое ки бошед, дар кадом давлате ки бошед, дар куҷои ҷамъомади зиёд аст, ба ҳамон ҷоҳо наравед, лозим нест. чунки забонаша надонед, ҳуҷҷат надошта бошед, як воқеаи нохуш сар мезанад, ҳатман агар бегуноҳ ҳам бошӣ дар бало мемонӣ. чандин нафар ба ман муроҷиат карданд. як солҳо дар пеш сафорати тоҷикистон дар шаҳри Москав митинг шуд. дар ҳамон митинг нафароне буданд ки бегуноҳ, беҳичӣ аз ҳамон кӯча гузаштанд, шаҳрвандони тоҷикистон. онҳоро мақомот дастгир кард ва депортатсияи 40-сола карданд. онҳо айни ҳол аксариятшон дар тоҷикистон ҳастанд ва оилаҳои онҳо, фарзандони ҳо дар Русия ҳастанд. ана бинед ин қадар зиндаҷудоӣ мушкил аст. фарзандонашон мехонанд, таҳсил мекунанд, боғча мераванд, пособия мегиранд, қарзи ипотекӣ доранд, хонаи қарзӣ доранд, маҷбур ҳастанд дар Русия бестанд, имконият надоранд ба Тоҷикистон раванд. ин чизҳоро фикр кардан лозим. ғайри ин дар ягон ҳадис, дар ягон ривоят, дар ягон саҳифаи Қуръон гуфта нашудааст ки мусалмон бояд бо пули ҳаром зиндагонӣ кунад. як тини ҳаром агар ба даст биёрӣ, ҳазорҳо тинат меравад, ҳазорҳо хароҷот мекунед ва рӯзҳои бадро аз пеш мебинед. барои ҳамин хоҳишу илтимос мекунам, нафароне ки бо дастафка сару кор доред, кори дастафка эҳтиёт бошед. бисёр падару модарон аз Ӯзбекистон, Тоҷикистон ба ман муроҷиат карданд. фарзандони онҳо дастафка кор мекарданд ва ҳамин хел бо тиҷорати маводи мухаддар, наркотик нафарони ношинос онҳоро машғул карданд. онҳо баъзеаш як бор ним бор рафтан, пулро диданд, масалан пул чизи ширин аст ва чизи сархӯр аст, одат карданд, онҳо дастгир шуданд ва ё фикр карданд ба воситаи интернет чунин хариду фурӯш, яъне ки дастгир карда намешавад. баръакс тамоми саҳифаҳои интернетӣ, телефонӣ таҳти назорати тамоми мақомотҳо аст. дар тамоми давлатҳо эҳтиёт бошед. ҳар як қадами инсон таҳти назорати мақомот аст. ғайри ин фарзандони онҳо, масалан баъзеаш бегуноҳ, масалан рафиқи онҳо дастафка кард, бо чунин кор машғул буд, дар як ҷо хоб, дар як ҷо зиндагӣ карданд, дастгир шуданд ҳамагон. баъзеаш ҳамин хел бегуноҳ шишт аст. барои ҳамин эҳтиёт бошед. падару модарҳо ба мо чунин муроҷиат мекунанд. ғайри ин баъзе падару модарҳо ба ман муроҷиат мекунанд ки чӣ аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон ки фарзандони онҳо дастгир шуданд ва переводчик, яъне тарҷумон вақти тафтишот даъват мекунанд, переводчики узбек масалан
ё тоҷик дар вақти ҳамон перевод кардан онҳо ба манфиати тафтишот кор мебаранд, яъне ки тарҷумаро дуруст намекунанд, ғайриқонунӣ тарҷума мекунанд. Шумо бинед ки чунин переводчикҳо, тарҷумонҳо бояд ки дар асоси қонун ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шаванд. Аммо ҳамон дастгиршуда ҳуқуқи худро намедонад, муроҷиат карда наметавонад. вақте адвокат дошта бошад метавонад, вақте адвокат надошта бошад, савод надошта бошад, қонун надонад, забон надонад, ана ҳамон переводче ки ба манфиати тафтишот кор мебарад, агар дастгир шуда ба фоидаи худ як сухане гӯяд, ӯ ба зарари ӯ тарҷума мекунад. чунин переводчикҳо баъзеҳо ҳамаш нез имон надоранд, инсоф надоранд, дини худро фурӯхтанд, миллати худро фурӯхтанд. дар ин дунё он дунё ҳатман ҷазо ва ҷавоб медиҳанд. барои ҳамин эҳтиёт бошед. дар вақти дастгир аз адвокат, переводчикам эҳтиёт бошед. кам набуданд нафароне ки аз Тоҷикистон ба ман муроҷиат карданд, ҷабрдида буданд. баъзе адвокатҳо ба ҷои ҳимоя онҳоро баръакс кори онҳоро чапа бурданд. бисёр чизҳоро ба ман мегӯянд, аммо ман имконият надорам ва ҳуқуқ надорам ки дар видеоҳо ному насаби инсонҳоро гӯям, таърихи зиндагии онҳоро, кори онҳоро ҳуқуқ надорам. фақат барои шумо мисол меоварам ки эҳтиёт бошед, эҳтиёткор бошед, дар кадом давлате бошед эҳтиёт бошед. аз он корҳои беҳуда дар телефон тамос гирифтан ба нафароне ки ношинос, шуморо ба тиҷоратҳои ношинос даъват мекунанд, аз онҳо дур бошед, аз онҳо бовар накунед ва ба як кори фоиданок, ба як таълими фоиданок, ба як ҳунар омӯхтан, дарс омӯхтан машғул шавед. ин барои шумо фоида мерасонад. ва ғайри ин гуфтаниам ки дар куҷое ки меравед, консерт меравед, кино меравед, қонунан бояд ҳуҷҷат дошта бошед ва билет дошта бошед. инро ҳам бояд бидонед. ғайри ин дар масҷидҳое ки намози ҷумъа мехонед, нафароне ҳуҷҷат надоред, меравед, шуморо дастгир мекунанд ва ба хотири ҳамон дастгирии шумо 3 соат 4 соат масалан вақти қимати дигаронро мегиранд. барои ҳамин эҳтиёт бошед. ҳуҷҷат кардан ин барои шумо хубтар аст ва беҳтар аст. дар ҳама ҷо метавонед худро ҳимоя кунед ва ба нафарони ношинос ҳеҷ вақт робитаи дӯстӣ накунед, робитаи тиҷорат, бизнес накунед, то ки мардумро шинохта намешавад ва шумо пул мегузаронанд, шумо намедонед вай ки аст, чӣ аст ва оқибат шуморо ба ҳамин гуфти Русо лавушка мебарад, шуморо ба як ҷинояти вазнин мекашанд, дастгир мешавед, шумо ба маҳбас меравед, вай одам номаълум аст, дар куҷо зиндагӣ дорад ва кӣ аст. барои ҳамин эҳтиёт бошед, дар куҷое бошед эҳтиёткор бошед. хоҳиш илтимос мекунам падару модарони муҳтарам, нисбати фарзандон бетараф набошед. агар фарзанди шумо дар ҷинояти вазнин дастгир шавад, ӯро дар ҳолати вазнин шумо мебинед. падару модар бисёртар шумо месӯзед, бисёртар фарзандони онҳо месӯзанд, ҳамсарони онҳо месӯзанд, зиёд падару модар месӯзад. барои ҳамин падару модар бетараф набошед. алҳамдулилло мо мусалмон ҳастем. мусалмон дар кадом давлате бошед бояд рафтори хуб, гуфтори хуб дошта бошед, кори хуб кунед, меҳнати ҳалол кунед, то ки дигарон аз шумо ибрат гиранд. фарзандонро низ ба роҳи нек баред, ки ҳам фарзандони шумо низ оянда ҳам ба роҳи нек раванд, касе аз онҳо ибрат гирад. на ин ки дар ҳама ҷо масалан дар кӯча бароем ана миллати тоҷик шумо ҳамин хел террорист ҳастед, шумо чунин ҳастед гуфта моро таҳқир кунанд. ин ба миллати мо зарар меорад, на ин ки ба як оилаи ҳамон нафаре ки ҷиноят кардааст, ба миллат, ҳамон нафаре ҷиноят мекунад, ба миллати аве зарар меравад. бинед чӣ қадар мардум аллакай ба таҳлука афтоданд, ки аз рӯи баъзе овозаҳо онҳо чӣ хел зиндагонӣ мекунанд, чӣ хел зиндагишона пеш мебаранд. барои ҳамин хоҳиш илтимос фаҳмондадиҳӣ бояд бошад. ғайри ин баъзе блогерҳои муҳтарам, блогер вақте ки шумо блогер ҳастед, аксарияти шумо дар Федератсияи Русия зиндагонӣ доред, хоҳиш илтимос мекунам, кадом нафаре ки дар ҳолати вазнин аст, ё вай дастгир шудааст, ё вай бемор аст, маъюб аст, масалан ба шумо муроҷиат мекунад, аз онҳо пул наситонед ва ё дар ҳолати вазнин аста ба шумо муроҷиат мекунанд, шумо аз пеш рафта ҳолати ӯро бинед, санҷед, чунки қаллобон зиёд ҳастанд. дидед ки дар ҳолати вазнин аст, муроҷиат кунед ба мардум, то ки ба онҳо кӯмак кунанд. муроҷиат кунед ба сафорати давлати мо Тоҷикистон, консулгарӣ муроҷиат кунед. ҳатман бояд ки дастгирӣ шаванд. набояд баъзе блогерҳоро эълон мекунанд, ки мегӯянд то ин қадар пул надиҳӣ ман эълон намекунам. шумо бинед ки вай худаш дар ҳолати вазнин бошад, аз куҷо пул барои шумо меёбад. шумо барои савоб
муроҷиат кунед ба мардум, аммо исбот кунед бо факту далел ки дар ҳақиқат ҳама одам дар ҳолати вазнин аст ё ягон наздики ӯ вафот кардааст, ба ватан равон кардан лозим, ё ки масалан ӯро дастгир кардан ғайриқонунӣ ба ягон ҷинояти вазнин ӯро муттаҳам доранд. шумо дар як ҷо бошед, ҳамватанон мусалмонҳо масалан якдигарро дастгирӣ кунед, пул талаб накунед, якдигарро кӯмак кунед, дар кадом мавриде набошад якдигарро кӯмак кунед. баҳс кунед якдигарро дар саҳифаҳои интернетӣ сиёҳ кардан, дар омад дар ҷамъият дар ҷаҳон нишон додан ки фалон блогери хел аст, фалонаш ӯ хел аст. якдигарро сиёҳ накунед. мардуми бегуна, миллати бегуна ба мо чӣ мегӯянд? барои ҳамин фақат якдигарро дастгирӣ кунед. баъдан блогерҳо дар баромадҳоятон ниҳоят хоҳиш мекунам ки бисёртар ба зарари ҳамин мардум не ба фоидаи мардум баромад кунед. ба фоида яъне ки пешгирӣ кардани ҷиноятҳо, кори баду некро, кори ҳарому ҳалолро ба онҳо масалан оянда чӣ оқибат дорад кори ҳамонҳо ба мардум фаҳмонед. бисёртар корҳои фаҳмондадиҳӣ кунед. масалан ман мебинам баъзе блогерҳои узбек чӣ қадар адвокатҳо юристҳоро даъват мекунанд, ба онҳо савол медиҳанд ки дар ҳолате ки масалан шаҳрванд дастгир мешавад, ба маводи мухаддир ё туҳмат мешавад, чӣ кор кардан лозим? аз юристу адвокатҳо масалан маслиҳат мегиранд. блогерҳо дар тамоми ҳамон канали худшон мемонанд, мардуми ҳамон миллати худшон гӯш мекунад ва мефаҳмад, фоида мебинад ва аз он даст мекашад. шумо низ бояд ки чунин кунед, яъне ки тарбияти насли наврасро, ҷавононро ба кори нек даъват кунед, ба меҳнати ҳалол даъват кунед. вақте бинед нафаре ба кори бад меравад, ба ҷинояти бад меравад, ҳатман як бор ду бор огаҳ кунед. ҷавонон, бисёртар ҷавонон огаҳ кунед. агар ба гап гӯш накард, ҳатман ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунед. муроҷиат кунед. бигзор ҷиноят мекунад, дар ҷои хоб аст, ҳамаро дар бало намонад, дар ҷои кор мекунад, ҳамаро дар бало намонад. тамоми миллатро, тамоми нафароне ки бо ӯ зиндагонӣ мекунанд дар як квартира, вақте ба гап гӯш накард, ба мақомот муроҷиат кунед, нисбаташ чора бинанд, то ки мегӯянд илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ. ҳар як инсон бояд худашро пештар ҳимоя кунад. дар амони аллоҳ бошед. худо ҳофиз. худо мададгори мову шумо бошад. ҳар ҷо ки бошем мо мусалмонҳо бояд ки нони ҳалол хӯрем, бо меҳнати ҳалол, яъне бо луқмаи ҳалол фарзандонро тарбият диҳем. нафаре ки луқмаи ҳаром қатӣ фарзанд ба дунё меорад, масалан ҳамон мард, зан луқмаи ҳаром қатӣ, вай фарзанди вай оянда хиёнаткор мешавад, дузду ғоратгару қотил мешавад. барои ҳамин инро бояд донем. дар дини исломи мо ман аст дурӯғ гуфтан, туҳмат кардан, ба қатл расонидан, пули ҳаром хӯрдан, ҳамаи дар дини ислом ман аст. инро бояд мо бидонем. вақте мо мусалмон ҳастем, бояд дини худро дӯст дорем, бояд риоя кунем, бояд нагузорем нафари нохалафе номи дини исломро, номи мусалмонро, номи миллатро пас санад дар тамоми ҷаҳон. нагузорем. бояд пешгирӣ кунем, бояд мубориза барем бар зидди ҷинояту ҷинояткорӣ. худо ҳофиз.